дастархони рамазонии мардуми тоҷикистон имсол назар ба гузашта камранг ва хурдтар шудааст. сокинон мегӯянд даромади онҳо дар ҳоли афзоиши нарху наво ва харҷи зиёд имкон намедиҳад. маоше ки масалан ман мегирам 700 сомон бо 4 та масалан кӯдак, шавҳари ман дар Федератсияи Русия ҳеҷ вақт дар унҷо ҳам карантин кор нест. ҳеҷ вақт ба 700 сомон дастархони масалан суфраи якмоҳаи рамазони ман дуруст чинда намешавад. сокинон бо иллати гаронии нархҳо маҷбуранд ки аз хӯрдани бархи маҳсулоти ниёзи аввалия ки барои шахси рӯзадор зарур аст даст кашанд. мева мехаридем, мева наметонем дига харида. гӯшт мисол гӯшти қадар қимат шидай. бо тимбол ёзи раҳво маҳкаманд ки моҷиро кор рафтан наметонанд ки кор кунанд. мевагӣ ҳам мевондем, ҳар гӯштам мегирифтем аввал соли гузашта. аввал як моҳ ба 2 бор 3 бор гирем, агар ҳозир як бор мегирем ё 2 бор мегирем. мардум нигаронанд ки агар мақомоти масъул бо ҳар роҳе ҷилави болоравӣ нархҳоро нагиранд, на танҳо хони рамазонӣ, балки хони идонаашон тиҳӣ аз бисёр нуқлу наво хоҳад монд. равған арзон буд, тухм арзон буд, пухтпаз дастархонда мешид ҳама кор кардан. имсол не, имсол намедонем чӣ кор мекунем, оили ки хуҷаи нигаҳ мекунем. коршиносон бар инанд ки мақомот барои танзими нархҳо набояд аз таҷрибаи фишор ба тоҷирон истифода кунанд, зеро дар гузашта ин таҷриба ноком буд ва боиси камчинии маҳсулот дар бозорҳо мешуд. ягона нақша давлат метавонад дар поён кардани нарх аз ҳисоби ҷуброн кардан метавонад ҳамин усул истифода барад. вагарна ин бозор аст, бозора қапигаам намешавад. ба тоҷирам ҳеҷ вақт бар зарари бигем ки хазинаш кор намекунад. давлат метавонад ҷуброн кунад, қатъи масалан бортаъминкунандаҳо як созиш гирад, ҷуброни маблағи зарурӣ ба ёро ҷуброн кунад. оҷонсии омори тоҷикистон дар гузориши ахири худ гуфтааст, танҳо дар моҳи март нархи маҳсулоти хӯрокворӣ дар тоҷикистон ҳудуди 2.5% боло рафтааст. ва ин феҳрист маводи ниёзи аввалия аз ҷумла картошка, равған, шакар ва гӯшт шомил мешавад.